Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, мо имрӯз дар якчанд мавзӯъҳое ки ба муҳоҷирон алоқаманд аст ҳамсуҳбат мешавем. Яъне якчанд хабарҳое аст ки барои муҳоҷирон аст. Пеш аз оне ки хабарҳоро бо шумо оғоз кунем, гуфтанӣ ҳастам ки муҳоҷирон худашон якчанд намуди доруҳоеро ки мепурсанд, ширкати даво барои онҳо пешниҳод карда истодааст. Инам бошад якум хелба аст, масла хелба ки аз Египт оварда мешавад. Ҳамин бародарҳое ки дар ширкати даво кор мекунанд мебиёранд. Нархаш бошад 500 рубл аст ва барои простатит, барои хунукзадагии гурда, барои ҳамин хунукзадагии умуман бадани инсон фоида дорад. Метавонед харидорӣ кунед ва ҳамчунин барои баровардани риш, баровардани мӯи сар миноксидил мепурсанд ки инам аз Амрико оварда мешавад ва дар дунё ҳамин шабу рӯз ҷойи аввалро мегирад аз результатҳояш. Ин бошад нархаш 1200 рубл аст. Занг зада харидорӣ кунед ва ҳамчунин барои ба қувват гардонидани, яъне ки баланд бардоштани қувваи мардонагӣ эпимедиум наяпаст ҳамин бошад. Ин бошад аз Турсия оварда мешавад ва нархи ин ҳам 1200 рубл мебошад. Инчунин сенол барои тоза кардани дохили инсон аз ҳамаи намуди кирму паразитҳову микробу ҳамин чизҳо ки ин ҳамчун ба хотири профилактика ҳар сол бояд ҳар як одам дохили худро тоза кунад. Рақамҳое ки мебинед, занг занед ба тамоми шаҳру ноҳияву ҳатто ба деревняҳо ки дар Русия ҳастанд равон мекунанд. Хуб дӯстони азиз, акнун мегузарем ба хабарҳо. Акнун муҳоҷироне ки дар Сахалин ҳастанд ва бо патент сару кор доранд, дигар аз як чанд намуди фаъолиятҳо маҳрум шуданд. Онҳо дигар наметавонанд дар ободгардонии боғчаҳо, паркҳо, ободсозӣ, сабзгардонӣ, рангу бори он ҷойҳо дигар кор бикунанд. Ба ин ҳам қариб 60-70% намуди корҳое ки дар ин шаҳр ҳаст ба муҳоҷирон манъ карда шудагӣ буд, аз қабили кор кардан дар он ҷойҳое ки истеҳсоли хӯрокӣ аст, истеҳсоли хӯрок барои кӯдакон, истеҳсоли табак, ки ҳамин корҳо аст ки муҳоҷирон дар он ҷойҳо кор мекарданд, истеҳсол ва фурӯши ҳамин чизҳо ва ҳамчунин фурӯши яклухт. Яъне муҳоҷир наметавонад ки ҳамчун оптум ҳамин бизнес кунад ҳамин корҳоро дар ҳамин шаҳрҳо. Барои ин корҳо кардан шумо бояд шаҳрвандӣ доштагӣ бошед. Ва аз ҳама шаҳри бадтарин, области бадтарине ки муҳоҷирон қариб дар онҷо 90% корҳо барои муҳоҷирон манъ карда шудааст. Ин Челябинск мебошад ки дар онҷо ҳатто рондани таксӣ, чи аз мошини худат бошад, чи мошини аренда гирифтан ва ҳамаи ҳамин корҳое ки гуфтам, инҳо ва якчанд намуди корҳои дигар, қисми 90% корҳо қариб дар Челябинск барои муҳоҷирон манъ карда шудааст, ки яке аз областҳои бадтарин барои муҳоҷирон ба ҳисоб меравад. бисёриҳо орзуи ба Амрико рафтан доранд, яъне мехоҳанд ки Русияро тарк бикунанд ва ба Амрико бираванд. касоне ки хоҳиши харидани телефонҳои мобилиро дошта бошанд метавонанд муроҷиат намоянд. зиёда аз як моҳ мешавад ки аксияи калони телефонӣ рафта истодааст ва дар аксарияти телефонҳо чихол ва стеклои тӯҳфа доранд ва баъзеашон доставкаашон ҳам бепул аст. телефонҳо ба тамоми стансияҳои метрои Москва тариқи курьер, ба дигар шаҳрҳо бошад тариқи почтаи Россия бо первый класс равона мегарданд. кӯшиш кунед ки ин имкониятро аз даст надиҳед. Доналд Трамп дар ҳафтаи гузашта дар саҳифаи твиттери худаш навиштааст ки аз ҳафтаи оянда мақомоти Амрико оғоз мекунад депорт кардани муҳоҷиронро ва бояд мо зиёда аз 1 миллион муҳоҷирро ки ғайриқонунӣ дар Амрико фаъолият мекунад депорт бикунем. ва ӯ гуфт ки зиёда аз 25 миллион муҳоҷири ғайриқонунӣ дар Амрико вуҷуд дорад ва Амрико ҳар сол барои бо инҳо, яъне ки аз рӯи ҳамин муҳоҷирони ғайриқонунӣ шуда, Амрико ҳар сол 19 миллиард доллар расход мекунад. аз ҳамин хотир аз ҳафтаи оянда сахт нақша дорад ки миллион муҳоҷирро ки ғайриқонунӣ аст аз Амрико депорт бикунад. албатта ки мо аз ин хабар хурсанд нестем дӯстони азиз, ғамгин ҳастем. бисёри муҳоҷирон ҳастанд ки бо сабаби пул надоштан ҳуҷҷатҳояшон вақташ мегузарад ва онҳо дар онҷо буду бошашон ғайриқонунӣ мешавад. мо хурсанд нестем, зиқ ҳастем, вале ба ҳар ҳол ин хабарҳоро барои огоҳ шудани шумо мегӯям, яъне ки хабарҳо аз муҳоҷират, чун шабакаи мо Голос Мигрант ном дорад.
бештари бачаҳо ба ман занг зада мепурсанд ки ака ягон ҷои кори холӣ нест, ака ягон комната нест, квартира нест, ё ки бародар ягон койка нестай рафта дар ҳамон ҷо хоб кунем. барои ҳамаи инҳоро дӯстони азиз чанд бор шуд ман ба шумо приложенияи ҳамватанонро пешниҳод мекунам. шумо намедонам ё ки скачат кардед ё ки накардед, чунки ман боз дидам дар он ҷо чанд квартирау комнатау мошин аренда медиҳанд. баъзеҳо мегӯянд мошин аренда мегирем, чанд ҷойҳои кор ҳаст, квартира ҳаст. ҳатто шумо метавонед дар ин барномаи ҳамватанон приложения ягон либосҳои нағз доред ки ба шумо дигар намешавад, напартоеду ҳамонро дар ҳамон ҷо объявление кунед, бепул медиҳам гуфта рақамҳои худро монед. бародаронамон зиёд ҳастанд дар Русия ки шояд қувваи харидани либос надоранд ва рафта либосҳои шумо ки наву тоза бошад гирифта мепӯшанд, шумо ҳам савоб мегиред. ҳамин барномаи ҳамватанонро ки дар описанияи видео ман гузошта ҳастам скачат кунед дар телефонҳои худ ва истифода бубаред. ҳатман оиди чихел зур буданаш метавонед дар отзыв нависед, баҳои худро гузоред. беҳтарин барнома аст, ба шумо тавсия метиҳам. соли гузашта ҳамаи никоҳҳое ки тариқи давлатӣ баста мешавад, яъне ки ЗАГС карда мешавад, ҳамаашро натиҷагирӣ карданд ва диданд ки 10% ҳамин ақди никоҳҳо бо муҳоҷирон баста шудааст. ва мақомоти Москав ба хулоса омаданд ки хоҳиши занҳои рус никоҳ кардан бо муҳоҷирон сол ба сол зиёдтар шуда истодааст ва шумораи биноҳое ки дар он ҷо ақди никоҳ гузаронида мешавад, яъне идораҳои ЗАГС 2 буданд дар Москав ва онҳоро бо 5 расонданд. ман ин хабарро барои он гуфта истодаам ки қариб ҳамаи муҳоҷирони мо дар сарашон фикри гирифтани шаҳрвандӣ аст, ЗАГС кардан бо ягон зани рус аст, намедонам чи фиктивӣ бошад, чи ҳақиқӣ бошад. ба ҳар ҳол пештар муҳоҷирон мерафтанд дар 2 ҷо, онҳоро муҳоҷиронро ба қайд мегирифтанд, ЗАГСашонро. Инаш буд Дворца бракосочетания рақами 4 ва Шипиловский отдели ЗАГС дар Шипиловский. ҳоло бошад 3 ҷои дигар, яъне хонаи ақди никоҳ ки дар Москав ҳастанд ва ба муҳоҷирон хизматрасонӣ мекунанд зиёд шуд. хонаи ақди никоҳ дар Москав хеле зиёд аст, вале на ҳамаи онҳо ба муҳоҷирон хизмат мерасонанд. яъне ки як шаҳрванди хориҷиро бо шаҳрванди Русия никоҳ мебандад, на ҳамаи онҳо ин корро мекунанд. онҳо ҳамагӣ ин гуна биноҳо 2 буд ва 5 шуданд. акнун отдели Мишанский, Медведковский ва Гагаринский. метавонед дар ин ҷойҳо ҳам рафта ақди никоҳи худро бубандед, дӯстони азиз. ва ин 5 отдели ЗАГС, ин 5 хонаи ақди никоҳ аз муҳоҷирони аз шаҳрвандони хориҷӣ чӣ ҳуҷҷат талаб мекунад? ино аз шумо ҳуҷҷати буридани никоҳи пешинаатонро аз ҳамон давлати худатон талаб мекунанд. яъне ки шумо бояд ба намедонам ҳамон маҳалла ки ҷамоати худ рафта ба идораи ЗАГС даромада талаб кунед ки агар шумо аз оилаи пештаратон ҷудо шудагӣ бошед, талаб кунед ки ҳамон разводи шуморо ҳуҷҷаташонро ба шумо бидиҳанд, ё ки ягон нафарро равон кунед рафта бигирад ва ӯро ҳатман шумо бояд Министерствои юститсия, яъне ки ба тоҷикӣ чӣ вазорати адлия ки дар пеши оперка аст, дар Душанбе мебаред, рӯпарои опера балет аст, мебаред дар он ҷо зуд шуморо гирифтаву ҷавобашро наметиҳанд. ман як бор 3 сол пеш як нафарро бурда будам, рӯзи сешанбе буд, субҳ ҳӯрдам, рӯзи панҷшанбе ҷавобашро гирифтам. яъне ки онҳо тасдиқ мекунанд ҳамин ҳуҷҷатро ва отделҳои ЗАГСи Русия бе тасдиқи вазорати адлия қабул намекунанд ҳамин ҳуҷҷатро. агар шумо зан надошта бошед, ҳамун идораҳои ЗАГСи маҳаллаи худатон аввал меравед, аз он ҷо барои шумо справка нижинат гуфта ҳамун як ҳуҷҷат аст метиҳанд, ҳамунро гирифта ҳамин Министерствои юститсия, яъне ки вазорати адлия меоред, дар ин ҷо ӯро тасдиқ мекунанд. баъдан он нафаре ки ин корро мекунад, нафари шиноси шумо бигзор тариқи самолёт аст ё ки ягон роҳи дигар аст, ба шумо равон мекунад. шумо ҳатман ҳамин ҳуҷҷат бо тасдиқи вазорати адлия дар дасти шумо бояд бошад ва гирифта шумо рафта бо шаҳрванди Русия никоҳ мебандед. хуб дӯстони азиз, ин буд як 2-3 хабар оиди муҳоҷират. хабарҳо зиёданд, вале онҳояшон на он қадар зарур буданд, аз ҳамин хотир ман ба шумо ҳам пешниҳод накардам. гуфтани ҳастам ки агар хабарҳо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар зери комментарияҳои худро дар зери навор нависед, то ман бубинам ки дар оянда ба шумо оё маъқул ҳаст нест ҳамин гуна хабарҳоро оиди муҳоҷират на танҳо аз Русия, аз дигар кишварҳо ҳам ба шумо пешниҳод кардан.
خب دوستان گرامی ابونا شدگی نباشید حتما ابونا شوید نو رو با یارو دوستانی خود پهن نمایید تا اینکه آنها هم کم کم از مهاجرت آگاه باشند.